салом алейкум дӯстон, хушомадед ба канали Сомониён. мошин Opel Astra G фурӯшӣ дӯстон, сабти навор аз 23 январи 2023 мебошад. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. солаш 2002, бензин қатъӣ мебошад. мотори 1.6, 4 баллон нав гуфтааст соҳибаш. электропакет, климат контрол, кондитсионер 100% ҳама. ҳуҷҷатҳо 7 моҳи дигар мондааст. танировкаш бошад 20 рӯзигар дӯстон. ҳамиқа камбудӣ дорад ки танировкаш кам мондааст. нархаш бошад 56 000 сомонӣ мегӯяд соҳибаш. бо арзон мешавад. дигар намуди маълумото тариқи телефони соҳибаш дӯстон 3668650 дӯстон метавонед занг занед, маълумоти бештарро гиред. агар реклама дошта бошед дӯстон, имо ватсапи мо 885789090 метавонед муроҷиат кунед дӯстон. мошин бошад, хона ё дигар намуди техникаҳо фарқ надорад. дастгирии каналро фаромӯш накунед дӯстон. обуна шавед, лайкҳои худро дариғ надоред дӯстон. ҳамарӯза бошад дар канали мо рекламаи мошин, хона ва дигар намуди техникаҳо мешавад. тамошо кунед дӯстон. барои диққататон якҷон ташаккур.